шахс на танҳо иштирок дар олимпиадаҳо, балки дар тамоми самтҳо метавонад муваффақ шавад ва ин гуфтаҳои моро озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи донои китоб аст ва ҳамзамон озмуни ҷумҳуриявӣ Тоҷикистон, ватани азизи ман, ки аз ҷониби роҳбари давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардид, тасдиқ мекунад. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон, барномаи навбатии Ифтихор аст. Манзури шумо. Баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. қаҳрамони барномаи навбатии мо як навраси санъатдӯст, ки тавонистааст дар ин самт муваффақ шавад. Муродзода Хайрулло. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи Ифтихор. Ташаккур. қаблан мехостем дар мавриди худатон маълумот диҳед. ман Муродзода Хайрулло ҳастам, таълимгирандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва ҳамзамон дар маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маҳфили сурудхони эстрадӣ аъзо ҳастам ва ҳамроҳи Қурбоналии Сироҷ тамрини мусиқӣ менамоям ва инчунин ҳамроҳи Иззат Шарифӣ низ каме тамрини мусиқӣ менамоем. хуб, мегуфтед ки чаро ин қадар паҳлӯи ҳунар зиёд аст, вале шумо махсус сурудхониро интихоб кардед? барои он ки садои ман барои сурудхонӣ хеле мувофиқ аст ва ман аз ҳамин сабаб сурудхониро интихоб кардам. саломат бошед. хуб, ва тамошобинони азиз, ғайр аз оне ки қаҳрамони барномаи мо суруд месарояд ва дар ин самт аллакай муваффақ шудааст ва дар чандин чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат намудааст, дар зиёде аз озмунҳои ноҳиявӣ шаҳрӣ иштирок намудааст ва қаблан мехостем аз иштирокатон дар озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ ҳарф бизанем. чӣ гуна ки мо маълумот дорем, шумо дар озмуни маҳорати актёрӣ бо номи Бӯстон дар соли 2016 ширкат намуда будед. хуб, мехостем дар мавриди ин каме ба мо маълумот медодед. ман дар озмуни Бӯстон дар соли 2016 дар номинатсияи сурудхонӣ иштирок кардам ва соли 2017 бошад ҳамроҳи актёрони театри Лухтаки давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштем. рақобат миёни шумо ва дигар иштирокчиён чӣ гуна сурат гирифт? рақобат хеле душвор буд дар даври дуюм, чунки дар даври дуюм аз ҳамаи ноҳияҳо ҷамъ омада буданд, аз 4 ноҳия. аз ҳамин сабаб хеле душвор буд. яъне иштирокчиёне ки ғайр аз шумо буданд, онҳо низ хуб омода шуда буданд, не? албатта тайёрии ҳамаамон қариб ки як хел буд. ва шумо дар он ҷо чиро пешниҳод кардед? афсонаи Рӯбоҳи Макор. хуб, ва фикр мекунам ки албатта афсонаи хеле ҳам хубам аст ва метавонед хулосаи онро ба тамошобинон бигӯед? хулоса, Рӯбоҳ ба бори аввал Хурусро фиреб дода ӯро медуздад, бори дуюм низ ӯро фиреб медиҳад, медуздад, бори сеюм дуздид, ӯро дигар наҷот дода наметавонанд ва пеш аз қурбонӣ шуданаш ӯ пушаймон мешавад аз кори кардаи худ, ки ман ба гапи дигарон гӯш надодам ва боз ба фиреби Рӯбоҳ гирифтор шудам. ва ҳаҷми худи афсона чанд дақиқа буд шумо дар он ҷо пешниҳод кардед? қариб ки 30 дақиқа. 30 дақиқа буд. беҳтарин. 30 дақиқа як афсонаро нақл кардан ин кори осон нест. аз ҳар нафар албатта аввалан маҳорати баланд, эҳсосот ва тарзи бояд фаҳмонӣ ки тамошобин, иштирокчӣ хуб он афсонаро дарк кунад. ҳамин тавр? саломат бошед. шумо дар солҳои 2016, 2017, 2018 дар озмуни шаҳрӣ, ки дар он ҷо аз тамоми мактабҳо ширкат намуданд ва мегуфтед ки ин чӣ гуна озмун буд ва дар он ҷо ҷои чандумро гирифтед? озмуни шукуфаҳои пойтахт буд, ки ман дар он тӯли 4 сол пайҳам иштирок кардам. дар соли аввали иштирок карданам сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам ва инчунин дар 3 соли баъдан ман сазовори ҷои аввал гаштам дар ин озмун. яъне дар 3 соли минбаъда шумо ҷои якумро, пайдарҳам ҷои якумро ба даст овардед. яку якбора дар 3 сол ба даст овардани мақоми аввал на ба ҳар нафар муяссар мегардад, аммо Муродзода Хайрулло тавонист ки ин зинаро ба даст орад. беҳтарин. инак дар мавриди дигар озмуни шумо ҳарф мезанем ва чӣ гуна ки мо медонем шумо дар озмуни ноҳиявӣ ватанпарвар ва ҳамзамон озмуни ноҳиявӣ суруди беҳтарин ширкат кардед. мегуфтед ки ин кадом сол буд ва дар он ҷо шумо чӣ гуна тавонистед иштирок бикунед? дар умум барои иштироки шумо кӣ мусоидат мекунад дар ин озмунҳо? ин озмун соли 2019 баргузор гардид ва ҳар ду ин озмунҳо пайдарҳам буданд. дар озмуни суруди ватанпарвар то даври сеюм омадам ва дар даври сеюм сазовори ҷои ифтихорӣ шудам ва дар озмуни суруди беҳтарин 2019 бошад сазовори ҷои аввал гаштам. тамринҳои ман ҳамроҳи Қурбоналии Сироҷ сурат мегирифт. кадом сурудро пешниҳод кардед? дар озмуни ватанпарвар суруди Ватан ҷони ман ва дар озмуни суруди беҳтарин бошад суруди Сиях Шиндилия. аз он суруд метавонед як 4 мисра замзама кунед? марҳамат. I'm gonna swim
from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like the next exists. ва дар озмуни ватанпарвар кадом суруд буд? дар озмуни ватанпарвар суруди ватанҷони ман. ватан модар туи ҷону биҳиштам, тамоми рӯзгору сарнавиштам. бе ту ман дар ин ҷаҳон ҷое надорам, ту ифтихорам, фахре ту дорам. туро ман беҳтар аз ҷонам дӯст дорам, туи ҳар лаҳза фатҳу ифтихорам. бе ту ман дар ин ҷаҳон ҷое надорам, фахре ту дорам андар канорам. ба шумо дар ин самт яъне кӣ бештар кӯмак мерасонад, падару модар ё ин ки омӯзгорон? ҳар ду ҷиҳат бештар ба ман кӯмак мерасонанд. падару модарам дар сохтани мусиқиҳо бисёр кӯмаки хеле зиёд мерасонанд. устодам бошад, бо ман тамрини мусиқӣ менамояд ва инчунин маро ба ҳамаи озмунҳо ва ҳамаи лоиҳаҳо омода мегардонад. ва тамошобинони азиз, ёдорас мешавем ки қаҳрамони барномаи мо дар шоу барномаи озмунии Парвин низ ширкати фаъолона доранд. ҳоло мо умед мебандем ки воқеан мақоми аввалро шумо ба даст меёред. биёед суруде ки дар даври аввал Мурозода Хайрулло пешниҳод карданд як ҷоя тамошо мекунем ва дубора бармегардем ба студия, суҳбатро идома хоҳем дод. Like a small ball on the ocean, and in big waves, it's in motion. Like I was singing right, you make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And the most things I did is say, wreck it ball beside my brain. I was screaming that tonight. Then you hear my voice this time. This is my fight song. Deep at my life song. Through that horizon. My power is done now. Sarana I'll be so. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I still got a lot of fight left in me. To decide, wrecking balls inside my brain. I was screaming that tonight. Then you hear my voice this time. This is my fight song. Deep at my life song. Through that horizon. My power is done now. Sarana I'll be so. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I still got a lot of fight left in me. Yeah. A lot of fight left in me. Like a small boat on the ocean, and in big waves, it's in motion. Like I was singing right, you make a heart open. I might only have one match. тамошобинони азиз, шумо идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва ёдорас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд як нафари санъатдӯст Хайрулло Мурозода. шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. ва тамошобинони азиз, ҳоло мо доир ба як озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф мезанем ки хело ҳам муҳим аст ва фикр мекунам ки албатта тамоми нафароне ки дар ин гуна озмунҳо ширкат мекунанд ва ғолибиятро ба даст оварданд, мо кӯшиш мекунем ки бо онҳо низ суҳбат ороем ва онҳоро низ ба шумо муаррифӣ бикунем. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман. шумо дар ин озмун ширкат кардед дар соли 2019. албатта мегуфтед ки дар кадом номинатсия буд ва ҷои чандумро гирифтед?
ман дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи сурудхони эстрадӣ иштирок кардам. Сазовори ҷойи аввал шудам. Даври аввали ин озмун дар сатҳи ноҳия гузашт ки аз он ҷо беҳтаринҳоро интихоб карда ба даври дуюм роҳхат доданд. Ман дар даври аввал суруди шаҳри азизи дилбарам ки оҳанги Зиёдулло Шаҳидӣ аст, ӯро пешкаш намудам. Ба доварон хеле писанд омад. Ман ба даври дуюм роҳхат гирифтам. Дар даври дуюм бошад бо суруди «Что меня ждёт», ки бо забони русӣ буд, пешкаш намудам ва инчунин дар даври дуюм сазовори ҷойи аввал гаштам. Ба даври сеюм роҳхат ёфтам. Дар даври сеюм суруди «Итминони ман ватанро» пешкаш намудам. Инчунин боз сазовори ҷойи аввал шудам. ва дар охир шумо мақоми аввалро ба даст овардед дар номинатсияи сурудхони эстрадӣ. Ин дипломе ки ҳоло дар дасти ман аст, аз озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба Муродзода Хайрулло ҳадия гардидааст. Албатта ва тамошобинони азиз, ин диплом ба нафаре муяссар мегардад ки арзанда аст, албатта сазовор аст ва мо низ ба шумо дар оянда барор мехоҳем ва умед дорем ки албатта ин гуна дипломҳоро ки бевосита бо имзои худи роҳбари давлат аст, бозам зиёдтар ба даст меоред. Ташаккури зиёд. суҳбатро идома медиҳем. Тамошобинони азиз, ёдрас мешавем, ғайр аз сурудхонӣ, қаҳрамони барномаи мо ба варзиш низ таваҷҷӯҳи беандоза доранд ва ин ҷо албатта сертификатҳо аз озмуне ки қаҳрамони мо ширкат намуд ва сертификатро ба ӯ супорданд дар дасти мо ҳаст. Мехостем каме маълумот медодед. 2 сол мешавад ки дар Федератсияи таеквондои ВТФ-и Ҷумҳурии Тоҷикистон тамрин менамоям ва инчунин 2 бор дар ин федератсия имтиҳон супорида соҳиби камарбанди сабз шудам ва инчунин бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шудам. Дар ин намуди варзиш албатта муваффақ шудед ва ҳатто соҳиби камарбанд низ ҳастед. аҳсан ба шумо. Чӣ гуна ки мо медонем, ҳар як варзишгар ба худ усули махсусро дорад ва аз он усул ҳангоме ки дар мусобиқаҳо ширкат мекунад истифода мебарад. Хоб, шумо ҳамчун як варзишгар, усули дӯстдоштаи шумо, усули писандидаи шумо кадом аст? Абчагӣ ё пурӯгӣ, монтом толочагӣ. аз ин намуди варзиш шумо дар ягон мусобиқа ширкат кардед? бале, дар 6 мусобиқа ширкат варзидам. Дар мусобиқаи байналмилалӣ ки байни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шуд ширкат варзидам, аммо ягон ҷо ба даст наовардам. Дар мусобиқаи шаҳрӣ ширкат варзида сазовори ҷойи сеюм гаштам ва инчунин дар толори варзиши худамон чанд бор мусобиқаҳо гузарондаем ва сазовори ҷойи аввал, дуюм ва сеюм гаштам. дар оянда боз шумо соҳаи варзиши худро такмил медиҳед, иштирок мекунед дар мусобиқаҳои минбаъда ё ин ки не? ҳар як шахс ҳар пагои рӯзии хеста ба обу тоби бадан машғул мешавад ва ман ҳам ҳар пагои рӯзӣ ба обу тоби бадан машғул мешавам. аммо ман мехоҳам ки сурудхонии худро такмил диҳам ва айни замон бошад дар Федератсияи таеквондои ВТФ-и Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат намеварзам, чунки ба ман бисёртар сурудхонӣ писанд аст ва мехоҳам ки маҳорати сурудхонии худро такмил диҳам. ғайр аз оне ки шумо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, ноҳиявӣ шаҳрӣ ширкат намудед, хуб боз аз дигар паҳлӯи ҳунаратон мехостем ба тамошобинон маълумот медодед. ягон ҳунари дигар доред ё не? дар баробари сурудхонӣ боз ба ҳунари искусств ва каучук низ машғул мешавам дар вақтҳои холигӣ ва ҳамзамон дар театри давлатии Лухтаки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси донишҷӯ дар он ҷо фаъолият карда истодам. метавонед ба мо нишон бидиҳед? бале. тамошобинони азиз, аз ин паҳлӯи ҳунари Хайрулло Муродзода низ биёед шинос мешавем ва дубора суҳбатро идома хоҳем дод. умедворем бо мо хоҳед буд.
тамошобинони азиз, фикр мекунам ки ба шумо низ писанд омад ва идома медиҳем барномаи ифтихорро бо қаҳрамони барнома. Акнун мехостем дар мавриди ифтихорномаҳое ки дар назди мо аст ба шумо маълумот бидиҳем. Хоб, нахуст доир ба ин сипоснома мехостем маълумот бигирем. Ин аз куҷо аст ва чӣ гуна шумо ба даст овардед инро? ин сипосномаро ман дар озмуни меваҳои истиқлол ки дар он ҷо истеъдоди рассомӣ ширкат варзидам ва сазовори ҷои сеюм шудам. Беҳтарин. Яъне шумо истеъдоди рассомӣ низ доред? Дастони моҳир ҳам рассомӣ сохтан рассомӣ. Бале. Ва ин дипломе ки дар дасти мо аст аз даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба Муродзода Хайрулло ҳадия гардааст. Инак дар мавриди дигар ифтихорномаҳо бо суҳбат мекунем. Ёдрас мешавем ки иштирокчии барномаи мо дар маҳфили дастони моҳир низ ширкат намудааст ва тӯли чанд сол дар он ҷо иштирок намудааст, соҳиби шаҳодатнома ва мехостем каме дар мавриди ин маълумот медодед. ман тӯли 4 сол мешавад ки дар маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маҳфили дастони моҳир ширкат меварзам ва инчунин курси 4 солаи худро ба анҷом расонидам ва ба зинаи муаллим низ сазовор гаштам. Яъне шумо ҳамчун омӯзгор низ метавонед фаъолият бикунед? Албатта. Машғулиятҳо чӣ гуна ҳастанд? машғулиятҳо аз коғази ранга ё ин ки аз ширешҳои электронӣ, сохтани ҳар гуна ашё, аз ашёҳои кӯҳна шуда сохтани ашёҳои нав ва расм кашидан. Беҳтарин. Дар мактаб ба кадом фан таваҷҷӯҳ доред шумо? бисёртар фанни таърих, биология. ғайр аз ин ҳунарҳое ки шумо доред, дар оянда кадом ихтисосро шумо мехоҳед интихоб бикунед ва дар он самт муваффақ шавед? албатта ки сурудхонӣ мехоҳам дар оянда сарояндаи машҳури ҷумҳурии Тоҷикистон шавам ва Тоҷикистони азизамонро дар арсаи байналмилалӣ мехоҳам ки муаррифӣ кунам. беҳтарин. Хоб, шумо то ҳол суруди худро доред? Суруде ки масалан эҷодиёти худи шумо аст? бале, суруди модар ва як суруди модар ва як суруди ватан ва ҳоло бошад як суруди ман аз сабабе ки суруди англисӣ бо забони хориҷӣ суруд сароиданро дӯст медорам, мо тасмим гирифтем ки як суруд бо забони англисӣ дар бораи Тоҷикистон сароям. беҳтарин. Тамошобинони азиз, порча аз ин сурудҳоро мешунавем ва суҳбатро идома медиҳем. اطمینان من وطن جسم و جان من وطن با تو دارد آب و رنگ این جهان من وطن اطمینان من وطن جسم و جان من وطن با تو دارد آب و رنگ این جهان من وطن dondu dilimde sözlerim sensiz boş kalıp inem ki ellerim ullara sebep olan bizi ayrı salan edere bilmem ne diyeyim bilmirem ullara sebep olan bizi ayrı salan edere bilmem ne diyeyim bilmirem سری کوهی بلند رفتم با وقته با بیدیده بشنوندم درخته شمال آمده رختم رشکن شو شیرین جان منی میسکی ندارم هیچ وقته شیرین جان شمال آمده رختم رشکن شو شیرین جان منی میسکی ندارم هیچ وقته شیرین جان ای گل ریزا بلبل ریزا باغبان ریزا باغ گل ریزا نست هلالی زمزم عملش بمانست هلالی زمزم عملش بمانست هلالی زمزم عملش بمانست هلالی زمزم عملش بمانست идома дорад барномаи ифтихор, тамошобинони азиз, ва дар оянда шумо чӣ нақшаҳо доред? ман дар оянда нақша дорам ки соли 2021 дар озмуни Showgirls Дети ки дар Москав мешавад мехоҳам ширкат варзам ё ин ки дар озмуни Дилфийские игры мехоҳам дар он ҷо ширкат варзам ва ҷойҳои намоёнро ба даст орам. беҳтарин. мо дар оянда ба шумо муваффақиятро таманно дорем ва умед дорем мисли шумо низ наврасони соҳиби истеъдод, фарҳанги китобхон, китобдӯстдор зиёд аст.
дар барномаҳои минбаъда доир ба онҳо низ ба шумо мо албатта маълумот медиҳем. Ба ҳамсолонатон, ба нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тамошо намуда истоданд чӣ гуфтанӣ ҳастед? ман ба ҳамаи ҳамсолони худам тавсия медиҳам ки як ихтисоси муайяни худро интихоб намоянд ва барои он ихтисос талош намоянд, то ин ки тоҷикистони азизамонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. ташаккури зиёд барои иштирок ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатӣ мо буданд як навраси санъатдӯст Хайрулло Муродзода. умед дорем ки дар тоҷикистони мо наврасони фаъол хело ҳам зиёд аст. агар чунин аст, пас телевизиони Баҳористон ва барномаи Ифтихор муаррифигари истеъдодҳои шумост. суроғаи мо кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон, телефон барои тамос 221 95 24. инҷо барномаи навбати Ифтихор ба анҷом мерасад. то барномаи баъдӣ тан сиҳат ва сарбаланд бошед. хайр.